салом алейкум мардуми шариф тоҷикистон, умедворам хуб ҳастед. Мехостам имрӯз ҳақиқата гап занам именно барои бану мухолифи тоҷик. Дар байни 2 ҳафтаи охир чӣ тӯҳматҳое карданд дар ҳаққи президенти халқи ҷумҳурии Тоҷикистон, дар ягон ҷо рост намеяд. Ман аз мардуми рус бисёр чизҳоро омӯхтам. Масалан, душмани миллат чӣ хеле ки рафтор мекунад, қатиш ҳамон хел рафтор кун. Дар байни 2 соли охир дӯстони азиз чӣ азобҳои кашидагӣ ҳастам именно барои картҳое ки мемондан бану мухолифи тоҷик дар шабакаҳои иҷтимоӣ ва мебуромаданд ранги ҷугиё металбиданд. даже бисёр кормандони ҳифзи ҳуқуқи ҷумҳурии Тоҷикистон и Российской Федератсия норозӣ буданд, лекин ман чӣ меҷӯхидам? ариза менавистам именно Генеральной прокуратураи Российской Федератсия. ай коро кардагим фахр мекунам. як копейки ки мегузашт, як копейка ман як патрон ҳисоб мекардам. ман то наиҷора фикр мекардам. лекин дар охир бано мухолиф тоҷик отказ карданд ки мо карта мондагӣ нестем. ай пишти картошон ба ҳисоби ман ай 40,000 зиёд мардуми муҳоҷир депорт шуданд. и то ҳозира депорт шуданд. лекин отказ карданд. як сол пеш дар шабакаҳои иҷтимоӣ мебуромаданд дастгирӣ мекунанд иқболи даюса. як савол дорам иқболда. ҳамон одамо киҷо шид? иқболи даюс. то намирӯза ман хаб будам. неки дига ман хаб намекунам. изо намекашем ба ин коротон шумо. гурӯҳи бисёри экстремистҳо. пушти парда гап мезанем, мегӯем ки Исоқ Қуфаёв аризаро пешниҳод накард. худоон уже фаҳмидагием ки ӯ дари сахт аст. ман бояд мо январ бояд пешниҳод мекардам. ҳама чи тайёр аст. як заявление именно Генеральной прокуратураи Российской Федерации, як заявление дига ФСБ Российской Федерации. даже ишонтон додагӣ будам хеле аст ба ном мухолифи тоҷик. ҳама чи анамхел тайёр аст. ман мехоҳам ки гурӯҳи бисёр ранги пифт, яъне ранги наъзат через Верховный суди Российской Федерации дар территорияи Российской Федерации не только экстремизм, терроризм мехоҳам эълон кунам. барои чӣ кора ман накардесам? барое ки ҷада номерои картҳое ки мондагӣ ҳастанд. ман фикри бисёр шаҳрвандое ки бисёриаш хато кардагӣ ҳастанд. ман фикрвора мекунам. камош дар 20,000 дига мардум депорт мешавад. ман то наиҷора фикр мекунам. даже худшон мегӯям именно гурӯҳи бисёри экстремистҳо ки Исоқ Қуфаёв накард мекор. хоҳиш шуд мекунем накард. уже фаҳмидагӣ ҳастанд. неки ин рӯзо чӣ тӯҳматҳое ки ҳастанд именно барои лидере ки ман ҳурматш мекунам. ӯ лидере ки мардуми тоҷикро озод кард, демократия овард. хаб кардан дар кор нест. душмана душманӣ мекунам. номарда номардӣ мекунам. як ҷаҳон ташаккур ҳамватанони азиз, ман дига хаб намекунам. просто плевать.